ҳамдорон азиз, салом алайкум. имрӯз 10 сентябри соли 2025 қарор дорем дар ноҳияи Панҷи Пурганҷ ва омадем замини яке аз бародарҳоямон ки ба навор гирем чӣ хел ки ин бародари мо ватандӯст омада дар аз зери замин чуқурии чанд метр 200 метр об зада бароварда инҷа чанд километр овардед инҷа 7300 метр 7300 метр дуртар дар дигар ҷо обро зада ҳамҷа кашида оварда дар инҷо ҳавз кардаанд. ҳавз чанд куб об мебарад? 4000 куб. 4000 куб. ин ҳавз ҳуҷҷатош кардагӣ ҳамаш? барое ки беҳуҷҷат буд таки гап мемонад одам. ана ҳамин хел заминҳои беобро шумо обдор карда боғ карда истодед, аз он ҷумла боғи себ, боғи писта, зардолу, гелос, нок. имсол аз ман нок гирифтед Санта Мария, дурам даст. ҳозир мо боғаш ҳам меравем ва бинед ки ин мардаки хуб чиқадар омада инро кӣ мекунад? Инро фақат шахси ватандӯст мекунад. Инами замин анамқай замин буд. Инами замини хасу хоша мебинед сӯхта хоб инами заминҳо. Ана вай замин қишлоқ аст, вай унҷа об аст. ин омада заминҳои беоби ана хел талу тепаи адирҳои беоба дигед ана хел талу тепаҳоро обдор карданд. офаринат бош бародар, офаринат бош. ин обро бинед чӣ қадар оби тоза омада рехта истодааст. боз аз ин ҷо чанд километр бо то боға мебарӣ? қариб 2 километр дига аз ин ҷо обро мана ба насос кашида бо 2 километр мебарад. дар ин ҷо ҳавз кардагӣ. мана ҳавзи калонро дидед. ҳамдиёрон азиз, бинед ки ин вақти ҳангоми суҳбат гуфт ки мо интихоб буд, гуфт дар Краснодар замин гирам ё ки дар ин ҷо. ва фикр кардам ки ман бояд ватанро обод кунам ва омада дар ин ҷо замин гирифта, замини беоб, замине ки як чӯли малик, як инҷа сага бандед намеистад. омада ҳамихел обро аз чуқури 200 метр зада бароварда заминҳои беобро ҳамашро пур об карда истодааст. ва ин ман медонам ки 1-2 соли аввал ягон фоида намебинад, баъд фоида мебинад ва фоидааш ба фарзанду набераҳояш мемонад, ба ватан мемонад. ҳамдиёрон азиз, бинед манам хел ҳавз обро бинед рехта истодааст. назди об равем. ана об омада рехта истодааст ва насос кор карда истодааст. овози насос омада истодааст. об аз ин қубур рехта истодааст, аз дигари қубур кашида рафта истодааст. боз боғ рафта истодааст. ин дар мобайн ҳама қубур рафтаги дар мобайн истодааст. ин рехта истодааст. аз чуқури 200 метр омада. оби бомаза, оби нӯшокӣ ва бениҳоят як бисёр корҳои беҳтаринро анҷом додааст. ана ҳамдиёрон азиз, ин буд як наворе аз замини беобро обдор карда боғ бунён намудан аз тарафи ҷавонмардони тоҷики ватандӯсто. ҳамдиёрон азиз, ҳар як маблағдори мо, шароитдори мо агар як дар Тоҷикистон як беҳбудӣ кунад, ҳамин хел хуб мешавад. Тоҷикистони мо чӣ хел обод мешавад ва ҳамин хел заминҳои беоб заминҳои беоб обдор шавад, агар гулистонҳо мешавад. чунки бинед қисми поёнаи қишлоқ ҷои об дорад. бинед дарахзор чӣ хел сабза, биҳишт боло чӣ хел чӯли мелед. ҳамин об агар ҳаминҷо меравад, чӯли мелед чиз мешавад, биҳишт мешавад. мана ин тарафам бинед ҷое ки об ҳаст чӣ хел сабзи хуррам, ҷое ки об нест чӣ хел чӯли мелеки сӯхтагӣ. ман ҳамдиёрон азиз, ин буд меҳнати яке аз ватандӯстдорони ноҳияи Панҷ. дар паноҳи худо бошед. маъқул шудагӣ бошад ягон гап нависед, гапҳои ганда нанависед. малаш ин мардак меҳнат мекунад, пул кор мекунад, мебиёд, аз ҳаво пул намеёбад. то зону чанг торзону, то миён чанг, дар дарун чанг гаштааст. ҳозир бисёр ҳаст ҳасобхӯрҳо ки пулаш бисёр будаст кардааст, ина чин аст. не, пул бисёр бошад, одам рафта дам мегирад, мошин мехарад, хона месозад. лекин ин хел кардан ба ҳар хел гурдадоро наметавонанд кардан. барои ин дили гурдаи бахува дар кор. ҳамдиёрон азиз, дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳбони шумо бошад.